Лаба? Салом алейкум. Сози брашка ҷон, хубӣ? Попкорн мефурӯшӣ? Ному чия? Ҳа? Талабшо? Чанд солаӣ? 13 сола. Ҳаво хунук неста, бачаҷон? Хунука? Барои чӣ попкорна чанд сум мехарӣ? Чӣ хали попкорн мефурӯшӣ? Чанд сумаи? Айс метавонӣ биёи мошин дашини, лучи хунукай ҳаво. Айс биё, ай пеш мошинда биё биши. Тоба кардам, худо. Ҳаминҷа дадини мошин шиштагим. Омадай, мега, ака, попкорн намехарем, мега. Шин, баъзо шин. Попкорн мефурӯшӣ? Ному Талабшо, ай? Як рӯз да чанд сум кор мекунӣ? Ҳар рӯз кор мекунӣ 30 сум, 20 сум? Ҳаво хунук дам кор мебурӯӣ? Чанд дона мондаги ҳозир? Ҳар чорша харам, бо мери чӣ кор мекунӣ ба? Чанд сум мехарӣ? Чанд сум мефурӯшӣ ба? Ҳами попкорну 2 сум ҳозир? Я салафанаш, а? 1 сум мемона. Мехарам ба? Хунук хӯрдӣ? Ай бача. Отат кор намекуна ягон ҷо? Отат дар ёвон зан гирифтага? Намебия, нигоҳ намекуна? Номерои телефон дорӣ, телефон? Худо телефон дорӣ? Телефон надорӣ? Ман агар попкорнота ҳамаша харам, мери хонатон, я телефон мехарӣ? Да очат дору бояд бихарӣ? Очат касала? Ту чанд солаӣ? 13. Дар ҳамин 13 солагӣ очита нигоҳ мекунӣ, а? Мошаллоҳ, мошаллоҳ. 13 сола бача очиша нигоҳ мекунад. Ҳозир ман пул тиём та, ту мери хонатон ё ки намерӣ? Бояд кор кунӣ? То чанда бояд кор кунӣ? То соати 4 ё 5-а? Чӣ хел ки бояд, ту ягон соати корӣ бояд дорӣ ки ё ки он кас туро маҷбур мекунад, ки ту бояд то 4-5 кор кунӣ? Ту худат намехоҳӣ мекунӣ, ки очат соз шавад? Я гирай гарданада ку. Чида ба ягон чи дига да гирӣ намешавад, ки я воҳ, бача, и чанд кило, я? Чӣ ба як чизи вазбӣ намегирӣ, мегардӣ ба? Яшко дигари ё ина яшки чӣ бошад, як коробкаги бошад, тар мешавад, чӯя тар мешавад, на дадуниш ягон чӣ мезанад. Дадуниш монда намешавад ягон чи. А хеле салафан да гирӣ гардӣ намешавад? Салафан охи, салафан даш карда наметавонам. Як рӯз да 30 сум тоза кор мекунӣ, а? Агар ман ту да ҳамун 30 сум тиём, ҳамин рӯз рави намешава, хона дам гирӣ, рӯз борон, погодат безебай, барфай ҳаво? Аниқ мерӣ? Ростша бугӯ. Ма ира бигӣ, 3 рӯза корӣ, ҳамин рӯз мери, дам мегирӣ, майлаш? Ростша гулек. Аз корона баракат, худо файзу баракатон зиёд кунад, худованд садсола шавед, баъд аз он пир шавед, худованд шуморо нигаҳбон кунад, худованд шуморо умртон садсола кунад, бачаҳотонро ранги мо хор накунад, худованд модаратон, зан, кӯдакотонро дар паноҳи худованд сипорад. Аллоҳу акбар, саломат бошед.